Барое ки ӯ хеле гӯш накунем, барадин, алҳамдулилла, тамом шуд. Бародаро ҳама ҷобаҷо шуданд. Аллоҳ баракат кия. Бародарое ки хайр карданд, Аллоҳ хор накуна. Аввалам Аллоҳ, охирам Аллоҳ, зоҳирам Аллоҳ, ботинам Аллоҳ. Бародароро бо Аллоҳ ҳастанд, бародарое ки ба хотири худаш Аллоҳ кору амал кардан, хизмат кардан дар мобайни, алҳамдулиллаҳ, ним соат, шукронаи Аллоҳ меҳрубон, ҳама сер карданд. Хурдагиёш айна дуоро гӯш кунед. Номҳои хайркардагиёро намегирем, назди Аллоҳ мемонад. Хурдагиё баҳору неъматҳоша иншалло Аллоҳ бозам дуо мекунем, ки ин дунёи моро, охирати мо обод кардона, гардона. Амалое ки мо кардем, чи ай даъвате ки авқот биёранд, чи ай ғамхорӣ, чи ай касе биёход овард, фақат ба хотири худаш Аллоҳ гардона, холис ай риё. Дӯстии моро зиёд кунед, читона аз мобайни мо бардошта кунад. Омин я раббал аламин. Бародаро, ҳамин мусулмо чизе ки боша, як бор дига илтимос, дар ҳар ҷо биёре. Ин видеои баъди ҳамин Ҷамшед съёмка кардаги. Ина дар пеши ҳар як одам овай, хӯрокай, ҳама чи ҳаст. Барои ҳамин хотир ҳама бачаҳо ай ов, нону ов, ҳама ина рӯи стола пури ов. Даъвати хушрӯ кард Ҷамшед бачаҳора. Ина бачаҳо хурдестиям, ҳама бепул. Ина иҷа бора бин, ина ова бин, ина ҳами ҳамин, ина кадоме мефуроша, биёя, гира, хӯра, ягон вай нест, мамоният нест. Ина, пожалуйста, ҳама чӣ ҳаст. Ина ова бида, аэропорт ҳама таъминот ҳаст. Ягон ина барои завтракшон бачаҳо сметана, колбаса, ҳама чизи ҳалол барои тоҷико. Беҳтарин кор барои одамое ки дар ҳаминҷа 2 рӯз, 3 рӯз ховон, як неъматҳоя бинена бачаҳои тоҷик овардиям ҳамаша. Беҳтарин кор, беҳтарин. Аҳсан ба ту, Ҷамшедҷон. In case of violation of consumer rights of passengers.